вакилони парлумон бо ислоҳи чанд қонун ба соҳибкорон ва сармоягузорон сабукӣ доданд. тоҷикистон борҳо барои зиёд будани молиёт аз тарафи созмонҳои байналмилалии молиявӣ танқид шунидааст. дар ҷаласаи рӯзи 23 октябр ба кодекси андоз ва чанд қонуни дигар тағйиру иловаҳо ворид карданд ва бар асоси ин санадҳо сармоягузороне ки маъдан истихроҷ мекунанд метавонанд ҳаққи истихроҷро на якбора балки ба тадриҷ бипардозанд. 30% маблағ мухтарашудаи бонус ҳукумавӣ аз санаи гирифтани иҷозатнома дар давоми 30 рӯз ва 70% маблағи боқимонда аз санаи оғози корҳои истихроҷӣ дар давоми 1 сол аз рӯи ҳисобҳои баробар барои ҳар як муҳи давлати сухтӣ ва барои истихроҷи ангиш муҳлати пардохти бонус ҳукумавӣ марҳила ба марҳила аз 1 та 10 сол аз рӯи ҳиссаҳои баробар барои ҳар як муҳи сухтӣ пешбинӣ шудааст. соҳибкорон дар гузашта гуфта буданд, дар кишвар ҳамаи ҳаққи истихроҷро якбора талаб мекунанд ки гарон аст ва дар кишварҳои зиёди хориҷӣ дида намешавад. ҳамчунин дар ҷаласаи парлумон ташкилот ва соҳибкоронро аз пардохти 3 намуди боҷи давлатӣ озод карданд. аз ҷумла пардохти боҷи давлатӣ барои сабти номи ширкат ва барҳам додани он. вакилон таъриф карданд ки ислоҳот барои ҷалби сармоягузор мусоидат мекунад. рейтинги байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳисоботи Бонки ҷаҳонӣ оиди баррасии дастгирии соҳибкорон ва инчунин таъсиси корхонаҳои давлатӣ баланд мегардад. аммо на ҳама бовар доранд ки ислоҳот натиҷа медиҳад, чун соҳибкорони дохиливу хориҷӣ солҳои дароз аст ки аз гаронии андозу расмиёти барзиёд шикоят карданд ва натиҷае ҳам надидаанд. баланд рафтани нарх ҳам аён аст ки дар постҳое ки мисол ҳастанд байни раён даромадан байни ҳамин маҳаллот даромаданда дар постҳо боз борхат мепурсанд. ҳолон ки борхат барои деҳқон вай дар кор ҳам нест. куҷо вай борхата мисол бигире мисол дастрас кунад. солона дар тоҷикистон даҳҳо ҳазор соҳибкор фаъолияти худро қатъ мекунад. тамаҷҷӯӣ, ришвахорӣ, гаронии молиёт, тафтишу санҷишҳои барзиёди мақомотро сабаби қатъи кори онҳо медонанд. шодмон ятим, алишер зарифӣ, озодӣ, душанбе.